Агар ки шумо ҳамин привички мардуми сарватманда худатонро тарбия накунед, ага шумо хоҳед нахоҳед ана он привичкаҳои мардуми камбағал шуморо пайдо мешавад. Ранги агарот, агар ки ҳамин агаротро меҳнат карда чизи хуб нашинонед, алафи ёбои серавно мебурояд. Характери шумо ана михел аст. Ана формула диққат кунед. Аввал русиша мегум, баъд тоҷикиша. Мысли. Сначала мысли появляются в голове. Они со временем, когда мысли повторяются 1 раз, 2 раз, 3 раз, 4 раз, превращаются в поступок. И эти мысли превращаются в поступок, и поступок раз за разом повторяется, и она превращается в привычку. И ваши привычки постепенно формируют ваш характер. И ваш характер в итоге формирует вашу судьбу. Вот она формула, по которой необходимо четко понять. Тоже кишма мефамунам. Фикр. Аввал инсон ба фикр пайдо мешавад. ҳаме чиз сари шумо ба монанди фикр пайдо мешавад. Мана мисол зан гирифтан, хона пӯшидан, мошин харидан, корхона сохтан, китоб хондан, анакун. Ин мусбатош. Манфиош. Як каса ғайбат кардан, як кас қати ҷанг кардан, зан қати ҷудо шудан. Ҳаме амино аввал сари одам ба пайдо мешавад. Ё ки мана мисол халқи мо дуруя кардан, мана оппозиция, халқа ганда кардан, давлата ганда кардан. Ҳамино аввал калли одам ба пайдо мешавад. ҳаме ин чизҳо аввал дар сари одам пайдо мешавад. диққат кунед. вай мусбат астми, манфӣ астми, аввал ба монанди фикр дар сари шумо пайдо мешавад. вақте ки дар сари шумо пайдо шуд, шумо як бор, ду бор, се бор ин фикр ки такрор шудан гирифт дар сари шумо хоҳед нахоҳед вай такрор мешавад. вақте ки вай такрор шудан гирифт, аста вай фикр рафтор ба табдил меёбад. шумо як бор ҳамон кора мекунед, гум мекунед, ҳеҷ гап не, як бор ман дига намекунам, кам як бор. бо ҳамон ба дилатон мекашад, бо ду бор мекунед. баъд аз чанд вақт чунки фикр чуқур шуда рафта истодааст, фикр такрор шуда истодааст. шумо медонед ки баъзе барои чи ҳаёти баъзе одамо дигаргунӣ нест. 5 сол, 10 сол, 20 сол аст меҳнат мекунад, ҳаёташ дигар намешад. баъзе одамо 15 сол, 20 сол аст муҳоҷирӣ мерад мебиёд, ҳаёташ дигар нашудааст. ҳамин камакак пул мебиёрад ки хурду хӯрокаш мемира, ё хонаш ремонт мекунад, ё мошин мегирад, бо ҳамин мошина фурӯхта богашта мебуравад. 5 сол, 10 сол, 20 сол аст одамо меҳнат мекунад, нека сифати ҳаёташ дигар нест. баъзе одамо ман мебинам ки баъд аз 40 сол боз меҳнати кардагиш ҳаёташ дигаргунӣ надорад. ҳамин дигаргуние ки ҳаёти ҳавай ба пайдо шудааст, ҳамагӣ 5% ё 2% ё 1%. А сабабаш дар чист? ҳамватанои азиз, аз хотир набуроред ки ман олими равоншинос ҳастам. сабабаш дар он аст ки 95% фикри шумо фикри дирӯза аст. баъзе одамо 99% фикраш фикрое ки соли гузашта буд дар сараш, фикрое ки як моҳ пеш буд дар сараш. аз сабабе ки фикри вай кӯҳна аст, ҳаёташ ҳамо хел кӯҳна мемонад. сифати ҳаёти одам дигар мешавад ба сабаби дигар шудани фикраш. нигоҳ кунед, фикри шумо такрор мешавад, такрор ба такрор омадан мегирад ба сари шумо. баъд як рӯзе ин ба рафтор табдил меёбад. шумо як бор ҳамон хел мекунед, назаратон ба ҳичи наметобад, бо ду бор мекунед. ҳамин бачам як бор дуздӣ мекунад, хам мегӯяд ҳеч ки надид, аҳа хуб будааст. ё ки як бор як кас қати ҷанг мекунад, ё як кас як ғурбат мекунад, баъзе вақт як бор наглигӣ мекунад, дашном метаҳад як каса, худаш ҳис намекунад. як бор ду бор кардед, рафтор мешавад. рафтори шумо аста одат ба табдил меёбад. ҳамон ба одат кардан мегиред. уже гумон мекунед ки нормально. мана одаме ки нигоҳ кунед порахӯрӣ карда мегардад, як бор ду бор се бор гирад, одат мекунад. гумон мекунад ки так должно бит. гумон мекунад ки ҳамин хел буданаш дар кор. одат шумо мекунед ҳам хубӣ ба ҳам гандагӣ ба. некӣ кардан ба одам одат карданам мекунад, ё ҳам бадӣ кардан ба. аста шумо одат мекунед. ҳамон ба одат карда мебуравед. як рӯзе шумо виҷдонатон уже, агар ки шумо кори бадбачақа шудед, виҷдонатон уже шумо ҳамон ба одат мекунаду шумо уже дига саратон фикрам намеёд ки ман ҳозир ҳамин кори нодуруст кардам. чунки шумо ин ба одат кардед. уже шумо эҳсосоти анамон виҷдон алам наметиҳад, шумо зӯрӣ намекунад шумо, чунки одат кардед уже.
یک بار زنکا بازی کردید اون به عادت میکنید، 2 بار 3 بار 5 بار رفته عادت شده میماند و شما به همه دلتون کشیدن میگیرد. شما خواهید که اگر که شخصیت بزرگ سازید، از زنکا بازی دست کشید، از دیگر کارهای بد دست کشید، همه کار که حیاتتون دیگر شد، انا فکر دیگر کنید، حرکت کنید که همون فکر سر شما پیدا نشود. все. همون فکر اگر از سر شما پیدا نشود، все. شما منای خیلی انسان میشید. شما از درون بریلیانتی که خدا ساختگی است، همون هنر و تالنتی که خدا دادگی است، هوای زیاد شده میبرود. من همچون روانشناس میگم که چقدر آدم بسیارتر گناه کند، همه قدر عقلش کم میشود، با همه قدر فهمشش کم میشود. آن همون پیشش به پرابلم هاش از فکر هوای حل کردن نمیتاد، همه خیلی مشکل های زندگیش از حل کردن نمیتاد، با شیسته فقط همین انکدوت گفته میگردد، شیرخونی کرده. چبا که من این عادت شده ماندگی، فکرانه کند شدگی، فکر آدم سکارست، فکر آدم کند شده میبرود. دقت کنید، این با شما عادت شده میماند. عادت باشد خاراکتر شما هم میسازد، خاراکتر شما این تقدیر شما هم میسازد. انا فرمولا، انا می فرمولا که دقت کرده برومدید میفهمید صفت عمر شما از تقدیرتون وابسته است، از شخصیت شما وابسته است. برای همون هر یک انسان یک مقدار خوجین عمر خودش شدن میتاد. هر یک انسان یک مقدار به حیات خودش دیگرگونه ساختن میتاد. تقدیر دیگه است، انتخاب دیگه است. تقدیر چیست؟ انتخاب چیست؟ تقدیر شما که شما تاجیک تولد شدگی است، در همین دور و زمان تولد شدگی است. من مثلا شما هزارم سالا یا که 1200 سالا دورهای چنگیز خان با تولد نشده، حاضر تولد شدید. این تقدیر است. شما پسر یا دختر تولد شدید، شما فرزند دارید یا ندارید، این تقدیر است. انا کن کدام صحابه میخوانید، کدام کارو برفته کار میکنید، کدام چی کارو بخواد، و این تقدیر نیست، این انتخاب شما. شما از همین ششته همین برنامه گوش کردن گوش نکردن، این انتخاب شما است. شما خودتون انتخاب میکنید که همین عادتهای بد خودتون رو تربیت کنید یا که عادتهای خوبه. مردمی کمبغل عادتهای بد رو به خودشون تربیت میکنن، نه که همون ندانسته میکنن. چرا که محیطشون بسیارتر در بین همون مردم عادتهای بد داشته میگردن. وقت نگاه کنید، تاکسیست میشناسد، ناسکش میشناسد، ادوکات میشناسد، یوریست میشناسد، زنک باز میشناسد، عرخور میشناسد، ملا میشناسد، عالم میشناسد. چرا که وقتی که شما همراه آدمایی گشتید که همه خیلی عادتی بد دارد و استا شما همون با عادت میکنید. این با مانند آسیا است که در بین آسیا باشید، چنگش به شما میرسد. اگر که کومور شما ایسون کشاله کرده پرتید، انگوش تو از انگشت کومور سیاه میشوید، روغن ایسون ریزه دستتون چرب میشود. این هم خیلی است. انا کن مردمی کمبغل چه خیلی عادت ها دارن. عادت های مردمی کمبغل دروغگویی. نگاه کنید، یک بار فکر میکند که دروغگوم ممکن که نمیدوند که دروغگویی رفتار، دویم بار تکرار شد، عادت شده میبرود. بخیلی، حسدخوری یکدیگر، تعصبچی نه، حسدخوری یکدیگر. انا غیبت، فقط گپ دیگرا، توی این کسی خیل بود، ماشین فلان کس فلان خیل، من نمیخیل. غیبت، انا تنبل خوشش نمیبیاد که کند. تنبلی، همه تنبلترین آدم کیه؟ همون تنبلی که تنبلی عقلی دارد. تو اسم من شما بگفتم که کدوم جزء بدن آدم همه تنبله، این مازگ، این معنی سر شما. انا خراجات بسیار کردن، این عادت یک مردمی کمبغل. همه قدر درآمد دارد، همون درآمد رسخود میکند. همه قدر درآمد دارد، این درآمد زیادتر رسخود میکند. اگر که 2000 سومانی درآمد داشته باشد، 2500 سومانی رسخود میکند. بعضی وقت خواست دستش پول نیست، نیک رفته خرید میکنن، میگوید که پولم که شد میتیم. تو اینم عادت شده میبرود. اول رسخود، بعد درآمد. نگاه کنید، اول رسخود میکنند، بعد عذاب کشیده زخم میشد. چرا که وای تلفن میکنند، این تلفن میکنند، این پول کجا افتادی هم گفته. انمی همش فکرانه کمبغلی است
ки аста одат шуда мемонад. шумо бояд ки аввал ҳамин привичка, забони русиш ба одат привичка меша. аввал шумо бояд ки привичкаи мардуми сарватманда тарбия кунед худатон ба, баъд ин привичка, ин чизе ки шумо ба одат шудагиай, шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. баъзе одамо мана мегӯянд шумо монда намешавед ҳар рӯз кор кардан ба, шумо монда намешавед ҳар рӯз китоб хондан ба. Не, ман ҷурабозӣ надорам. ягон ёро рафиқи бисёри ман надорам. ёро рафиқи ман партнёром, ёро рафиқи ман манаин коргаром, ёро рафиқи ман шогирдом. ман тӯйгардӣ ё ки гапгардак надорам. ҳамун тӯе ба фақат мерам ки ҳамун тӯй барои ман дар ҳақиқат зарурай. мана ин тӯйгардию ин чизҳо вақти шумо бисёр мегирад. одати мардуми камбағал чиай? пул расход кардан, ҳамон ҷое ки вай пул баргашта намебиёяд. диққат кунед, як бор карда, ду бор карда, 10 бор карда, ҳамон ба одат мекунанд. ҳамон ҷое пул расход мекунанд ки вай пул баргашта намебиёяд. тамоман гашта намебиёяд. барои ҳама қадар якумин коре ки шумо бояд кунед, шумо бояд ки одатҳои мардуми сарватманда худатонро тарбия кунед. вақте ки одатҳои мардуми сарватманда худатонро тарбия кардед, анамон майнаи сари шумо дига зиддията бас мекунад. одат шудагӣ ку, одат шудагӣ бошадага па привичка шумо ҳамона карда рафтанам мегиред. мана мисол, ман китобхона барои худам одат кардагӣ. ҳозир ман мегӯям мардуми сарватманд чӣ хел одатҳо дорад. мардуми сарватманд мана ин хел одатҳо дорад. китоб хондан, худотарс будан, дасти ба хайр доштан, инам одат шуда мебуравад. хайру сақоват кардан, бисёртар некӣ кардан. як бор мекунед, ду бор мекунед, 10 бор мекунед, ҳамин шумо ба урфу одати зиндагӣ шуда мемонад. хушсухан будан, худа тарбия кардан ки сухани дилнишин қатти тарбия кардан. ана спорт ба машғул шудан ки тамбал набошӣ. ана нигоҳ кунед, аз болои худ кор кардан, то есть аз болои худ кор кардан, доимо болои характери бади худ кор кардан, нест кардан, нағзаша тарбия кардан худ ба. ана бизнес сохтан, аз даромади худат як камтарак сармоя ҷамъ кардан. ҳар боре ки даромад мекунед камтар сармоя ҷамъ кардан. доимо хароҷотҳои худа контрол кардан, расходҳои худа доимо контрол кардан. доимо ҳамон камтарак пуле ки ҷамъ мекунӣ, сармояе ки ҷамъ мекунӣ, ҳавая ҷое ба истифода кардан ки аз вай пул гашта биёяд даромад хати. як бор мекунад, ду бор мекунад, 3 бор мекунад, 5 бор, ҳам ба одат кардан мегирӣ, ёд гирифтан мегирӣ. барои ҳамон мардуми сарватманд ҳамаш аввал ҳамон привички, ҳамин одати сарватмандша худаш ба тарбия мекунад. баъд шумо манами одататон, ҳамон тарзи зиндагиятон, привичкаатон шумо ёрдам мекунад тезтар сарватманд шавед. ман ҳамин хел кор мекунам. ҳар рӯз стандартҳо сохтагӣ ман барои ҳаётам, стандартҳои сохтагӣ ки барои ман ёрдам мекунад. ҳар рӯз ман 1 соат қуръон мехонам. ҳар рӯз чандин сол шуд. доимо ҳар пагоҳи рӯзе 1 соат қуръон, ним соат зикр. зикри номи худованд. чӣ ба ки рӯҳона ман худам бояд тарбия кунам, ақлама пурра кунам. аз болои худ кор кардан дар кор, амал кардан дар кор. 25 та амри худованд аст барои кардан қуръон ба 25 та маън кардагӣ гуфтагӣ, запрет. ина ҳамаша ҳар рӯз кардан дар кор. дуюм, ҳар рӯз ман 1 соат китоб мехонам барои ақлама зиёд кардан. ҳамон одат шуда меравад. аввал ба мушкилай, аввал ба хушатун намебиёд, аввал ба мехоҳед ки телевизорро тамошо кунед, аввал ба сериало, ин ёру рафиқо, ҷурабозиҳо, ва мегӯяд исун рав, ва мушай мекунад. шумо бояд ки қарор кунеду сопротивляция кунед, наравед, а паси мақсадатон равед. ҳар рӯз 1 соат китоб хондан. ҳар рӯз 3 та упражнение барои варзиш ба кам ки бошад. 100 та приседани, 100 та анҷимани. просто ҳар рӯз агар шумо ҳамина просто спокойно кунед, 100 та пресс, не ки ҳар рӯз кунед, шумо мебинед баъд аз чанд вақт ҳаёт тамоман дигар хел мешавад. не ки стандарт, аста одат мешавад. ақаллан ҳар рӯз 1 сомони хайрот кардан, ҳар рӯз ҳамин шумо ба одат шавад. ё ки ҳар рӯз 1 кори нек кардан. ман ҳар рӯз оилама 1 гапи хуш мезанам.
ҳар рӯз ақаллан бегаиба ман менависам ҳамин рӯз чӣ кора ман кардан тавонистам барои охиратам. Анакун ҳар рӯз аз 10 та то 20 та задача решат кардан камаш ба. ҳар рӯз аз 10 та то 50 та звонок кардан. ҳамин стандартҳои ман худам ба сохтам. Аста аста ҳавои ман ба ёрдам кард. баъзе рӯз бисёртар, баъзе рӯз камтар. Аста ҳамин чӣ тарзи ҳаёт шуд барои ман. агар шумо қарздор боше, шумо бояд ки ҳар моҳ 20% даромадатон ҳамуна. ман доимо дода қарзатона кам кардан. ин аста аста ба шумо одат мешавад. Одат меша. аз мана сухане баъзан вақт мумкин ки суханои бад доред, забонатон одат кардагиаст аз сухани бад даст кашидан. ҳар сол ақаллан 2 та ҳунар ёд гирифтан. ҳар сол ёки 1 та забон омӯхтан, ёки як чизи, як давлати нав рафтан. Одат кунед тарзи зиндагии хуб, тарзи зиндагии мардуми сарватманд хати. вақте ки ман сарватманд мегӯям, фақат пулдора намегӯям. барои ин гуфтагиҳои ман барое ки шумо ҳамин ҳар рӯз 100 китоб хонед, пули бисёр дар кор нест кохе. барои ҳамон аввал шумо шахсиятатон ба кор мекунед. доимо ахотир наброред ки инсон аввал соҳиби илм мешад, инсон аввал ба ақл мешад, баъд муваффақ мешад. шумо баъзе вақт гумон мекунед ки агар ки ман пул дошта бошам, ман рафта муваффақ шудан метавонам. Не. мумкин ки шумо баъзан кор карда додару хоҳаратон ба пул додагӣ ҳастед. мумкин ки баъзан шумо кор карда хештаборон ёрдам кардагӣ ҳастед. ҳамон пуле ки шумо додед ба ваё тақдири ҳава дигар кард? Не. шумо беҳтараш ки додару хоҳаратона як китоб хондана ёд диҳед, як ҳунар омӯхтана ёд диҳед ки вайҳо фикри ақлӣ қаттӣ пул кор кардана ёд гирад. чунки даромаде ки шумо ҳисоби ақлӣ ба даст мебиёред, вай даромад ҳазорҳо бор зиёд аст нисбати даромаде ки ҷисмонӣ кор карда ба даст мебиёранд. мана нигоҳ кунед, чӣ ба одат кардагӣ мардуми камбағал, мардуме ки фикронаи камбағале дорад, чӣ ба одат кардагӣ? гумон мекунад ки нигоҳ кунед, я мо ино мегӯем трудовой доход. Трудовой доход гуфта чизе мегӯем? фақат мардуме фикронаи камбағал доштаги гумон мекунад ки ягона роҳи даромад сохтан рафта меҳнати сиёҳ, меҳнати азоб кашида карданай. мо ино мегӯем трудовой доход. кор куни пул ҳай, кор накуни пул нест. анакун фикронаи сарватмандӣ чи аст? мардуме ки тарзи фикронаи сарватмандӣ доранд ва фаҳмидан ки ҳосиле ки аз ҳисоби илм ба даст мебиёрӣ вай доимӣ ҳаст ва ҳазорсолаҳо ҳаст. барои ҳамин қадар ва ё пассивни доход гуфта чиза мегӯн. барои чи пассивни доход? нигоҳ кунед, трудовой доход, пассивни доход. трудовой доход шумо худатон меҳнат кунед, худатон ҳастед, кор кардед, пул ҳаст, кор накунед, пул нест. мисол ин чи такси ба одама бурдед, пул метиҳад, такси ба одама набурдед, пул наметиҳад. ҳамин мисол картушка кориштед, замин ба фурӯхтед, пул ҳаст, нашинондед, пул нест. ҳамин мисол марди коре рафтед Россия, кор кардед, пул дод, кор накардед, пул нест. чунки ин ҳамаш ҳосили меҳнати ҷисмонӣ аст. ҳамон ба мардуме ки фикронаи камбағала одат мекунад. барои ҳамон аз падару модараш мегӯд ки бачам ҳамин хон ки як ҷои кор ёбӣ, хон ки як кор кунӣ. анакун мардуме ки фикронаи сарватмандӣ дорад, пассивни доход месозад. медонад ки ҳосили меҳнати илмӣ як бор мекунӣ, миллион бор ҳосил мегирӣ. нигоҳ кунед, пассивни доход коре мекунад ки чӣ хел кунам ки сармояам ба ман кор карда даромад биёрад. сармояам кор кунад, бе ман даромад биёрад. даромад ин чи аст? даромад бизнес гуфта чиза мефаҳманд, соҳибкорӣ гуфта чиза мефаҳманд. купли продаж ин соҳибкорӣ нест бачо, инҷи хар унҷи фурӯш ин соҳибкорӣ нест. то поток ба надарод. поток чӣ гуфта гап? дарё. бизнес ин дарё ҳаст. мана дарё дидед, дарё ягон вақт хуш намешавад. дарё баъзан кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби фасли сол. бизнес ҳам ҳамин хеле, баъзан даромадаш кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби сезонаш, фасли сол. не ки шабу рӯз рафта меистад. шабу рӯз ана ҳамин бизнес. ина мо мегӯем поток пассивни доход. барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки сарватманд бошад ва фикрони сарватмандӣ дорад, ҳаракат мекунад ки даромаде созад ки
бехудаш ҳам кор кунад, худаш касал ҳам шавад ки даромад омадан гирад, худаш сайёҳӣ ба ҳам равад ки даромад омадан гирад, худаш мурда буравад ҳам ки фарзандтош ба вай даромад омадан гирад. Мана мисол, мана нигоҳ кунед, компанияҳои дунё бинед, Adidas давним-давно мурда бурафт, Toyota бинед, давним-давно мурда бурафт, Snickers, жилет, ҳаме ҳамино мурда бурафт. Не ки асабе ки фикронаи сарвандмандӣ дошт, системае сохт ки баъд аз мурданашам вай кор карда бурафта истода. Мана ин чӣ ба мо шумоя пешниҳод мекунем. Мана ин чӣ ба ман мехоҳам ки халқи мо тарбия ёбад. Ман дигар намехоҳам ки халқи мо мардикорӣ кунад. Чӣ ба азоби мардикория ман дидагӣ. Ман 6 моҳ дар кӯча зиндагӣ кардагӣ, соли 96-97. Ман дар даруни коробка холодильник хоб карда, даруни кардонови коробка болоша ки бардоштам аз 40 сантиметр барф зиёдтар буд болои сари ман ба. Ман нағз медонам. Ман мусирка нонхӯрдагӣ рӯзам ҳаст ки барои аз гушнагӣ намурдан. Барои ҳамон ман медонам азоби муҳоҷирӣ чӣ аст. Ман дар ҳақиқат мефаҳмам ҳар яки шумоя. Мумкин ки шумо гӯш карда мана баъзеатон гӯяд ки муаллим ту ба худо додааст, ту сарватманд шудӣ, пулдор ҳастӣ, ту ба осонтар. Не. Тилло, мана ин тилло мардум дар дасташ мегардонад. Барои чӣ? Барои чӣ? медонед ман барои чӣ наминад ба дастам мегардонам? ҳар боре ки ба ин нигоҳ мекунам, ман роҳи ин тиллоя мебинам. барое ки тиллоя дар дасташ гардонад мардум, аввал ҳазорҳо сол а болои худаш кор карда дар байни кӯҳу санг мемонад, дар байни намак, дар байни санг, дар байни дигар чизҳо. ҳазорҳо сол, миллионҳо сол а болои худаш кор мекунад барои қиматбаҳо шуданаш. баъд байни аловба меафтад, аловба аз даруни оташ мегузарад. баъд байни малатоку кувалдаю мана ин оҳангархона бар ин вайба меафтад. вая мезананд, шлифават мекунанд, мезананд, шлифават мекунанд, мезананд. баъд қиматбаҳо мешаду, баъд мардум вая дар дасташ мегардонад. агар ки шумо хоҳед ки шумо шахси қимат бошеду, шахси арзанда бошеду ки мардум шумо дар рӯи даст гардонад, анамин роҳи тиллоя бинед. шумо гумон мекунед ки муваффақ шудан осон аст? Не. ягон чи ҳамту намебиёд ҳаёти шумо ба. Не ки шахсияте ки шумо мешед аз ҳами дорандагиатон беҳтар аст. беҳтарин дорандагии инсон ин ақл аст. беҳтарин сарватмандии инсон ин илм аст. мо шумо ба ин даъват мекунем. ҳамватанони азизи гиромӣ, шумо барномаи чашмаи умедро нигар тамошо доред. ҳафтаи оянда ҳар рӯзи шанбе ба ин барнома интизор шавед. барномаи моро ба ин барнома ёру рафиқатона даъват кунед, хешу таборатона, додару хоҳаратона. мо бояд ки аз маҳалли аз хонасозӣ ба корхонасозӣ биёем, аз маҳалчигӣ ба миллатсозӣ биёем. ба ободаи оянда. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Dfilm.